ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. 16 апрел ман қарор дорам дар ҳавлии бародарам, деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб, ва аз дур як дарахтро дидам. ҳозир ба шумо нишон диҳам. ҳардушам севи самаренка мебошад. ана ин севи самаренка ва инашам севи самаренка. яъне ки ин севи самаренка, ана ин ва ин севи самаренка. акнун аҳамиятият нашу намояшро. кадомаш хуб аст, кадомаш безеб. дидед? ин сабзи хушрӯй, ин аллакай хушк шуда истодааст. ман аз ҳамин ҷо ба шумо аллакай мегӯям ки ҳаминро кирм хӯрда истодааст. ҳаминашро ҳозир меравем, дар ҷояш мебинем ки дар ҳақиқат гапи ман дуруст аст ё нест. ҳамдиёрони азиз, мана мо омадем пеши дарахти себе ки ман гуфтам. инро бинед чӣ хел хуб аст, чӣ хел нағз аст, чӣ хел ҳам бисёр бастагӣ аст севи самаренка. бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. мо инро ҳаракат мекунем имсол сахт дору занем ки себашро гирем ва он себе ки ба шумо нишон додам мазааш нест гуфтам. дидед? инам бастагӣ аст майда майда, ин хушк шуда истодааст. сабабашро гуфтам ки кирм хӯрда истодааст. марҳамат, мана ин тасдиқи гапи ман. ана ин суроғ карда рафтааст кирм. дидед? ин кирм хӯрда ҳамаро несту нобуд кардааст. ин арра карда апилкашро, чӯбрезаашро резондааст. ин кирмхӯрдагӣ ман даруни ҳамаи ҳоли пури кирмҳои сафедаки майда майда калонашам ҳаст дунамуд. ана ҳамдиёрони азиз, акун мо бояд чӣ кор кунем? мо бояд ҳатман ва ҳатман ин дарахтро аз бехи замин, аз рӯи замин бурда алов кунем. дигар илоҷаш нест. бинед то куҷоя суроғ карда рафтодааст. ана ман ҳозир кобам кирми ҳамиро меёбам, лекин хай ҳозир вақт нест ки кофта шинам. ана ин дарахтро ҳатман шумоам дар хонаотон бинед кирм хӯрдагӣ бошад, ҳамин хел шудагӣ бошад, дигар инро табобат карда намешавад. табобаташам напурсед. ин ҳатман бурида бояд шавад. табобат кирм нахӯрдан савол метиҳед. чӣ кор кунем ки кирм нахӯрад? кирмро дар хонаатон роҳ натиҳед. шумо зимистонҳо гирди ҳамин дарахтро побел кунед ва об монед ки чӣ қадар хунук шаваду ях кунаду ҳамин ҳашаратҳои зери ҳамин дарахт будагӣ мурад. ин як. дуюм, дар гирди ҳамин заминаш заҳрхимикат пошида побел кунед баҳор ки кирмҳои дохили ҳамин ҳашаратҳои дохили ҳамин мурад. ин ду. аз тирамо сар карда инро дору задан дар кор. аз дуноку меднику парросу бардостки жидкосту дигар сар карда ҳоли барг накарда дору задан дар кор як-ду маротиба. охири тирамо ҳоли баргаш наорехтанда мачвин карбамид, яъне ки 600 грамм дар 10 литр об алдрашка задан дар кор. баъди баҳор инҷа топа задан дар кор, фаликур задан дар кор, скор задан дар кор, хор задан дар кор, моспилан задан дар кор. ҳаминро агар ки мо сари вақт иҷро кунем занем, дарахтҳои мо анам хел сабз меистанду, анам хел сабзи хушрӯ меистанду, анам хел ҳашарот намехӯрад. ана ин буд дарси имрӯзаи мо. ана боз як дарси дигар нишон медиҳам. ҳама анорҳо аз рӯи замин бурида шуданд. инчунин мана анҷир ҳам бурида шуд. анҷири ғавс ҳам аз рӯи замин буромад шудааст, чунки сармо ҳамаи ҳаминро зад. ана ҳамино ҳамаш аз рӯи замин буромаданд. ана ҳамдиёрони азиз, баъд бинед бо як гапи дигар. мана инам касал. мана ин сиёҳам касал. инро дигар сиҳат карда намешавад. то буданашро меистад, лекин ин хело меистад. ин тез хушк намешавад. сабабашро гӯям. сабабаш нодуруст бурида шудан. ман ҳамин дар кундаи кӯҳна буридем. мана аз ҳамин ҷо касал сар шуд. барои кундаи кӯҳнаро набуридан, касал нашудан, чӣ кор бояд кард? аз хурдиаш ҳамин хел формировка додан дар кор дарахтро ки дигар бурида нашавад вақти калон буданаш. дар хурдиаш ки бурем, дарахт касал намешавад. ҳамдиёрони азиз, ана ин қаламчаҳое ки ман соли гузашта шинондагӣ будам, майда майда буд, ба фурӯш набуровардем. имсол ниҳоят авҷи нағз доранд. ман 3 литра додам. таги клёнка кардагӣ будам, дар ёдатон бошад кадомиҳа, она клёнкаош ҳаст. мана бинед чӣ қадар авҷи нағз дорад. худохоҳад имсол мо ин 5-6 намуд ангурро
ниҳолашро ба савдо мебурорем. ҳамҷа якта плантатсия майдаҳ кардаги будем. ана ҳамдиёрини азиз, ин буд имрӯза як дарси майдаҳак оиди кирм хӯрдани дарахт ва чӣ кор бояд кард. дар паноҳи худо бошед.